25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ванҷ парки саноатии ноҳияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Парки саноатӣ дар масоҳати умумии 788 метри мураббаъ доман густурда дар маҷмӯъ 6 корхонаи хурди истеҳсолиро дар бар мегирад, ки фаъолияти онҳо ба истеҳсоли маҳсулоти макарон, бандубасти маҳсулоти лӯбиёгӣ, коркарди равғани чормағз, коркард ва бандубасти меваи хушк, истеҳсоли собун ва дару тирезаҳои пластикӣ равона шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон нахуст аз сехи истеҳсоли макарон ва бандубасти маҳсулоти лӯбиёгӣ дидан карда бо ҷараёни кор дар ин хати истеҳсолӣ шинос шуданд. коргоҳи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар рӯи даст гирифта шуда, дар он техникаю технологияҳои насли нав васлу насб гардидааст. таҷҳизоти коргоҳ истеҳсоли ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ буда, нерӯи барқро кам истифода мекунанд. дар коргоҳи коркарди равғани чормағз ва меваи хушк низ истеҳсоли маҳсулот бо истифода аз усулҳои муосир роҳандозӣ шуда, дар он 6 нафар бо кор таъмин гардиданд. коргарон пеш аз оғози фаъолият аз курсҳои бозомӯзӣ гузаштанд. сехи истеҳсоли собун ва дару тирезаҳои пластикӣ қисми дигари парки саноатиро ташкил медиҳад, ки дар он мутахассисони касбӣ ба кор ҷалб шудаанд. имрӯз хурсандии мо сокинони ноҳияи Ванҷ ҳадду канор надорад, ки бо омадани пешвои муаззами миллат дар ноҳияи мо корхонаи саноатӣ бунёд шуд, ки мо занони хонанишинро бо кор ва фаъолият таъмин намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон зимни боздид аз коргоҳи сомонёфта ва ташкили чунин корхонаҳо изҳори қаноат карда ба масъулин барои баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ ва зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. баробари ба фаъолият пардохтани парки саноатӣ дар маҷмӯъ 36 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин мешаванд. қобил ба зикр аст, ки ноҳияи Ванҷ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз минтақаҳои аграрӣ ба ҳисоб рафта дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ мавқеи назаррас дорад. ашёи хоми дар корхонаҳои парки саноатӣ мавриди коркард қарор гирифта аз хоҷагиҳои деҳқонии маҳаллӣ дастрас карда мешавад. дар назар аст, ки дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳамчунин маҳсулоти парки саноатӣ ба хориҷ низ содирот карда шавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалираҳмон ба коргарон барои ҳамоҳангӣ дар татбиқи ҳадафи ҳукумати кишвар изҳори сипос намуда, ин амалро намунаи ибрат арзёбӣ карданд. дар навбати худ масъулини парки саноатӣ ба сарвари давлат барои дастгирии бахши хусусӣ ва таъмини имконоти хуби фаъолият миннатдорӣ намуданд.